Наконец-то раскрыто ужасное убийство в районе Джейхун. Мужчина был причастен к убийству четырех человек по подозрению в измене своей жене. 2 месяца назад известие об убийстве четырех членов семьи в Джайхунском районе шокировало таджикское общество. Инцидент произошел 12 июня. Сообщается, что неизвестные проникли в дом 39-летнего Ахлидина Мамадова, жителя района, и попытались убить шестерых членов его семьи. Они ударили Ахляддина и его жену топором с четырьмя детьми, подожгли дом после нападения и скрылись с места происшествия. Задержание подозреваемых в ужасном убийстве своего отца и троих детей в Джейхуне. В результате трое детей мужчины и его самого скончались. Его жена и один сын были доставлены в больницу в критическом состоянии. Этот ужасный инцидент стал проблемой для родственников погибших и властей. Говорили, что Ахлидин Мамедов был обычным фермером и что доказательствами действий преступников были только гадания. Однако МВД сообщила о раскрытии происшествия. Так, по подозрению в причастности к убийству Ахлидина и его троих детей был задержан мужчина, который ревновал его жену Мамадову. На видео МВД главный подозреваемый Киомидин Насрединов говорит, что его друг рассказал Хайбулаеву Махмудгаюру об отношениях его жены с Ахлидином и что они совершили ужасное преступление после предварительной консультации. 2 ночи мы с Махмудгаюром взяли два топора и пошли в дом Ахлидина. Сначала мы избили Ахлидина, его жену и одного ребенка, затем ушли и избили других детей во втором доме. Мы распыляли дизельное топливо и поджигали дома, сказал подозреваемый. К счастью, огонь не разгорелся, и место преступления не было очищено. На видео также запечатлена жена Аллы Ад-Дина. Он подтверждает, что Насрединов напал на его семью. В отношении них возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 104 Уголовного кодекса Таджикистана. Ведется следствие. Ҳабибёви Маҳмадғаюр рафиқам гуфт ба ман, гуфт, ки мақсад ҳамин Аҳмадов Аҳлиддин ба оилаи ту мақсад мегардад. Аз ҳисоби рашк оилаи ҳамонро мо мақсад ба қатл расондем, қатли Ҳабибёв Маҳмадғаюр. Вақте оилам хонаи хуштоманам рафт, ҳамон рӯзе ҳодиса мешавад, ҳамон рӯз хонаи хуштоманам рафт. Баъд дар шом ман манам рафтам хонаи хуштоманам. Ҳамонҷо қатъи оилам мақсад ҷанҷол мешид. Баъд рафта Аҳлиддина фарёд кардем, ҳамонҷо разбор кардем, ҷанҷол кардем. Баъд Аҳлиддин оилаш кашид буд, ман оилаи ман хонашу рафт. Баъд ман хона омадам, хонаи хуштоманам. Соат 2-и шаб хестем, лоқомо пӯшидам, қатъиам Ҳабибуллоев Маҳмадғаюр ду тавара гирифта, соати 2-и шаб хонаи Аҳлиддин рафтем. Даромада якумаму хонааму Аҳлиддин даромада, Аҳлиддина ба занаша, як бачааш задем. Баъд аз оҷа баромада диюмги хонанда гулакҳои гариша задем, саларкара баъд шапида дар гирондем хонаҳоро. Баъд ба ҳамроҳи Насриддинов Қиёмиддин ҳами ҳолати корро хай содир кардагим. Рафтем, 3 рӯз пешакӣ маслиҳат карда буд худаш. Мо шабо хӯрдагӣ будем, хонаш рафтем, ай хонаш таваррӯро гирифт, гирифтем, рафтем ҳамун хона. Дар ман мардака зад, ман ҳамун занака задам ва ӯ хонада тамом кардем. На, хонаи дигари кӯдаки ӯ якум шай зад, дуюмша ман задам, сеюмша ӯ худаш зад. Ва ҳамин хати биромадем, омадем бари рӯш занакам задам, дар бари рӯш задам. Баъд гаштем, омадем, прямой тавар мавара шустем, дар ҳамун лаби дарё тоза кардем, овардем хонаш. Дар ҳамун хонаш гирифт, гуфт, ки бар партошу гуфт. Гирифтем, ҳамун хатим омад, дар ҳамун лаби ғорош, дар даруни ғор дангалош кардем. Гашт, гуфт, ки иҷа мусор мепартоянд, гуфт, тай мусор мешаванд, мераванд, гуфт. Дига ҳамин қатъи хонаш рафт, ман гаштам, хонам рафтам. Подписывайтесь на наш YouTube канал и ставьте колокольчик и лайки. Мы будем рады, что вы подписаны на наш канал.